Ассалом духтарако сазен нағзен Халифа шоп Дубай омадагем духтаро борои новинкашон омадай ҳамқа новинкои фасон баъд инчунин грандиозная акция рафтестай марамат дар румоло дар шарфо ҳозимаш мода нишон метим бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава 108-ум 109-ум магазин риади магазинои шишагӣ нигоҳ кунен интихобшон беҳтарин аиҷада тамошо бино иҷада румол ай 50 сомон сар меша шарфам аз 50 сомон сар мешава нархш бо дубайски тоза якум сорт марамат барои савдо мегирен барои хитон мегирен ҳатман биёен омада наметонен рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен дар равакак доставкатон мекунанд ина чи хеле гуфтум шарф румол ай 50 сомонӣ сар мешава то 140 сомон қимат дар иҷа шумо ҳамин шарфошуна ё румолошуна ҳамин 140 сомон да метонен харидорӣ карда ҳад хушрӯвай нигоҳ кунен охи новинкора бинен духтарако боварӣ дору махултон мешава ай пеш биёен ҳатман тамошо кунен мана дар Халифа шоп Дубай духтаро нигоҳ кунен ин румолои фасони дубайски 65 сомон шудагиай марамат модел беҳад бисёрай 130 сомон будан ҳозир 65 сомонӣ шудагиан ира бинен ишаишта фасон ҳамаш тоза дубайай каседа дар корай духтаро метавонед нависеншона доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонен агар омаданӣ бошен ҳатман биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 108-ум 109-ум магазин риади магазинои шишагӣ бехабар намонен тамошобинон нигоҳ кунен шарфои фасон 160 сомона дар Халифа шоп акция шидай 100 сомон марамат иҷада ҳозир чанд моделш ҳастай нишонтон метим нигоҳ кунен чихе хушрӯй тоза моли Дубай 100 сомони кадомеша ки мегирен 100 сомон беҳад фасона канира бинен охи ина барои савдо мегирен барои хитон мегирен ҳатман биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза иҷа интихоб бисёрай 108-ум 109-ум магазин риади магазинои шишагӣ ира бинен охи обтовиш бо арзонай борошон беҳад бисёрай духтарако интихоба бинен на марамат ассортиментшон аҷоибот хушрӯвай дар иҷа шумо аз ҳамин 50 сомон сар карда ҳам шарфа ҳам румола метавонед харидорӣ карда то 140 сомона ин румолои қисми болора бинен бори новинкаяй ҳамаш мана хеле гуфтум страничкашонат метид мекунем инора ҳама аллакай хичон мешинасанд бо ба ҳар ҳол духтарако будроен тамошо кунен ҳози бисёриё амбре мекованд духтаро нигоҳ кунен Халифа шоп да я намуд амбреое омадагиай ки аҷоибот ҳамаш новинка бо ай ҳар як моделш чандтаи расветкаай марамат ина нигоҳ кунен нархи донаш духтаро 140 сомон ай тоза Дубай обтовиш бо арзон мешава рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен бо шумо да мефаҳмонанд ира бинен чихе хушрӯва шарфошон да гап нест иҷада ҳам амбрео ҳастай чанд намуд ҳам бо аднатониёш ина бинен охи ишаишта хушрӯ чи хеле гуфтум 140 сомон барша бинен чихе хушрӯ калонак беҳад фасон ина амбре 140 сомон донада обтовиш бо арзон мешава хоҳишмандо биёен бо нақстар мешава материалошда гап нест тоза моли Дубай бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 108-ум 109-ум магазин мешава риади магазинои шишагӣ иам новинкае ира бинен ва ира бинен духтарако чихе хушрӯча ё чанд пулан 140 сомон донада ина 140 сомон донада и блески ира бинен духтаро сангш ҳам хатозае ки ира сваровски якум сорт 140 сомон донадай обтовиш бо арзон мешава хушрӯгира бинен духтарако аҷоибот вилюрои Дубай омадай дар Халифа шоп нигоҳ кунен ҳозир ма дига цветоша нишонтон метим 140 сомон ай нигоҳ кунен ина ду дизайн аиҷада 140 сомонӣ ҳам қарасветкош бо хушрӯвай диден ишаишта фасон нархи донаша 140 обтовиш боша бо арзон меша духтаро марамат метавонен биёен ай пеш бохтон бинен омадан наметонен инай дига дизайншай диден омадан наметонед нависен хичон доставкатон мекунанд марамат бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза аиҷа риади магазинои шишагӣ 108-ум 109-ум магазин қад цветош хушрӯвае духтаро аҳамиятен ду дизайнаю ай ҳар якташ қариб 10 расветка зиёд дура